We break our fast with dates. мо бо хурмо рӯза мекушоем. Салом алайкум дӯстдорони Englishkada. умедворам ки тансиҳату сарбаланд ҳастед. ба ҳамаи шумо моҳи шарифи рамазонро муборак гуфта бароятон саломатӣ, хотирҷамъию хонаободиро таманно дорам. Have a blessed Ramadan. рамазони шариф муборак. дарси имрӯзаи мо ба калима ва ибораҳои марбут ба моҳи шарифи рамазон буда феълан бароятон онҳоро шарҳ хоҳам дод. пеш аз шурӯъи дарс дафтару қалам гирифта баъзе нукоти дарсро ҳатман навишта кунед ва обуна шуданро низ фаромӯш накунед. агар хоҳед ки аз аввалинҳо шуда дарсҳои нави Englishkadaро тамошо кунед, пахши зангулача аз ёдатон наравад. хуб, шурӯъ мекунем ба дарс. Sunrise, dawn, тулӯи офтоб, саҳар. тамошобинони азиз, пеш аз шарҳи дигар калимаҳо мехоҳам ки чанд нуқта ва қоидаҳои хонишро ба шумо ёдрас кунам. бубинед, калимаи sunrise аз ҳарфҳои S, U, N, R, I, S, E иборат буда ва аз ду калима сохта шудааст. Sun ва rise. калимаи sun аз ду ҳамсадои S ва N ва аз садоноки U сохта шудааст. ҳарфи S овозҳои S ва Z, ҳарфи U овозҳои U, U, A ва UE ва ҳарфи N асосан овози N-ро медиҳад. ва фаромӯш накунед ки истисно ҳамеша вуҷуд дорад. биёед мебинем дар калимаи sun ҳарфи S овози S ва ҳарфи U овози A ва ҳарфи N овози N-ро дорад. ва ҳар гоҳе ҳарфҳои зеринро дар ҳамин мавридҳо вохӯрдед, бидонед ки аксари вақт ҳамин овозҳоро медиҳанд. ва дигар қоидаҳои ин ҳарфҳоро дар мавридҳои гуногун шарҳ хоҳем дод. ҳарф номаш дигар асту овоз дигар. ҳарду аз ҳам фарқ дорад. ҳарф метавонад якто бошад, аммо вобаста аз ҳолатҳои гуногун чанд овоз дошта бошад. Sunset, dusk, ғуруби офтоб. At sunrise, ҳангоми тулӯи офтоб. At sunset, ҳангоми ғуруби офтоб. Fasting, рӯза, to fast, рӯза гирифтан. Pre-dawn meal, саҳархӯрӣ, to have pre-dawn meal, саҳархӯрӣ кардан. Breaking fast, ёки ифтор. ифтор, to break the fast, ифтор кардан, рӯза кушодан. Ablution, таҳорат, to get ablution, таҳорат кардан. To pray, намоз хондан, дуо кардан. Prayer, намоз, дуо. To say prayer, дуо гуфтан. Nightly prayer, brief salah, намози таровеҳ. Hungry, гурусна. Starving, сахт гурусна. Thirsty, ташна. To feel hungry ёки to be hungry, гурусна шудан. To be thirsty ёки to feel thirsty, ташна шудан. Holy month, моҳи муқаддас. Blessed Ramadan, рамазони шариф. Dates, хурмо. Water, об. Feast, ҷашн баргузор кардан. To repent, тавба кардан. Charity, садақа. Qur'an, reciter, қори. To read the Quran, Qur'on хондан. To recite the Quran, Qur'onро аз ҳифз хондан. Have a blessed Ramadan, рамазони шариф муборак. We fast during this month. We fast during this month.
мо дар ин моҳ рӯза мегирем. We fast from dawn till dusk. мо аз субҳ то шом рӯза мегирем. Are you fasting? Are you fasting? оё шумо рӯзадор ҳастед? Yes, of course. Yes, of course. бале, албатта. I am fasting. I am fasting. ман рӯзадор ҳастам. I fast. I fast. ман рӯза мегирам. He is fasting. He is fasting. ӯ рӯзадор аст. He fasts. He fasts. ӯ рӯза мегирад. We are fasting. We are fasting. мо рӯзадор ҳастем. When do you break your fast? When do you break your fast? шумо кай ифтор мекунед? We break our fast at the call to sunset prayer. We break our fast at the call to sunset prayer. мо ҳангоми намози шом ифтор мекунем. Let's break our fast. Let's break our fast. биёед ифтор мекунем. Alhamdulillah, it's iftar time now. Alhamdulillah, it's iftar time now. Alhamdulillah ки вақти ифтор шуд. We break our fast with dates. We break our fast with dates. мо бо хурмо рӯза мекушоем. Would you like to join us for iftar? Would you like to join us for iftar? оё мехоҳед ҳамроҳи мо ифтор кунед? Thank you for inviting us to the iftar gathering. Thank you for inviting us to the iftar gathering. ташаккури зиёд барои ба ифтор даъват карданатон. What time do you usually have pre-dawn meal? шумо одатан кай саҳархӯрӣ мекунед? Usually at 3. We have pre-dawn meal before the call to dawn prayer. Usually at 3. We have pre-dawn meal before the call to dawn prayer. одатан соати 3. мо саҳархӯриро пеш аз намози бомдод мехӯрем. We don't eat or drink during daylight. We don't eat or drink during daylight. мо рӯзона намехӯрем ва наменӯшем. I cannot fast. I cannot fast. ман рӯза гирифта наметавонам. What do you do to celebrate Eid al-Fitr? What do you do to celebrate Eid al-Fitr? шумо барои ҷашн гирифтани иди рамазон чӣ кор мекунед? I usually go to my hometown. I usually go to my hometown. ман одатан ба зодгоҳам меравам. Forgive me for all the mistakes I have made against you. Forgive me for all the mistakes I have made against you. маро бубахш барои он ҳама хатоҳое ки нисбати ту кардам.